Ассалому алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. Бо шумо ва дар хизмати шумо ҳастам ман Суҳроб. Чӣ хеле ки бародаро шумо инон видео диден, имрӯз мошинира барои шуморо як пешкаш мегардонем ва ҳамин мошинро сига бародаро фурӯшӣ ҳастай ва яке аз подписчикои фаъоли канали Автолайф аст ки нав 20 рӯз шидааст ин бародармон омадагӣ аст ва мошин аз вагон гирифтагия як даст рости гап дар дасти худаш гаштагия ва яка мега ки ма даст рошна сундар курай ва ба хона ягом як хонагам боша алишан мекуна яка хонахар астай. Хулоса бародаро имрӯз ма оид ҳамин мошин гап мезанам ҳамаи ҷоша ва фурӯшӣ ҳастай. ози бо қатъи якам чақчақ мекунем бо худатон бештар маълумот мегирем ва аз он ҷумла яка мега ки харидоро ки аз ҳисоби канали Автолайф аст ва бародаро ки аз шаҳрҳои Россия занг мезананд ва харидори аниқ ҳастанд бо нархи арзон барои шуморо фурӯхтам бо нархи арзон барои шуморо метиҳанд ва аз он ҷумла ҳамин нархи ҳамура бозе ки ҳамин нархи ҳами яка гуфтаистаю қадар қимат нест. Hyundai Sonata бародаро солуш 2011 дубайский вариант ва объёми моторуш 2. аз он ҷумла ина шумо чӣ хеле ки мошина дидестен ягом ҷо краска ягом ҷои паридагӣ ягом хӯрошидагӣ ягом чиз надорад. одаташ хуби хубай ва ҳуҷҷат танировкаш ҳамаш як сола яка ҳамаша нав кадагӣ мега ва ози моторша як уй как моторша ба навор бигирем. ина шумо чӣ хеле ки мотора дидестен мотор ҳама тоза объёми моторуш 2 гази бензин хуб евро 4 ан газаш хуб гази евро 4 дора ана чӣ хеле кам масъалаи мотор аз худаш хеле масъала фаслаи хеле чиз аз худ надора намехӯрад. газ хати 75 та мегардад, бензин 10 та мехӯрад. состояниеш хубай, ходовоиш ҳамаш нағзад. чӣ хеле ки қайд кардӣ як сола документ, як сола тонировка ҳастай. газ бензин масъалаи дигаш ҳамаш хубай, документатсияш ҳама 100%. ира шумо ака айвагон гирифта мехӯтон айвагон гирифтагем ҳамагӣ як сол шид, не ки як сол ҳай кадагӣ нестем. мақсад ки гирифтем хонада мондем, Москва рафтем, карантинда мондем, омадем. хай ният дорем ки мақсад ки амира фурӯшем барои хона як хона гирем. иншоалло агар насиб боша, ягон харидори аниқ боша, мақсад ки ҳамин нархи гуфтагимон бо мақсад конкретна гап мезанем. харидори аниқ боша. хуб бародаро шумо чӣ хеле ки дар навор дидестен ана мошина ина моторша бинен он нафарое ки мехаранд албатта ки бием бибинем шумо мошина чӣ қадар тоза ана мотор ягон чи расход надора, объём 2 газ қати 10 та 75 та мегарда ана бензин қати мегарда 10 та чанқа мега 100 та мегарда бензин. хуб бензин қати боша 10 литрда 100 километр мегарда. ана масъалаи ҳами хадавоиш чӣ хеле ками як хадавои ҳами дар чанд қар расход мекунӣ примерно? ма хадавои накам чизе гирифтагим ҳамон хадавои хучай истодагӣ бида истодагия 100%. дар масъалаи хадавоиш иншоалло ҳамаш 100% хубай, беҳтарина. бози бародаро мегзарем ба қисмати салонош. як салонш ҳам якшро тамошо мекунем ва рости гап бигем аки ягом абзор нест, ягом чизе нест. мо просто оиди ҳамин мошин як маълумоти хуб тарак да ҳама ҷоша гап мезанем. харидори аниқ боша метавонем ки занг мезанем. салонша ҳозир мегирем ана даро электропакет 4 дар чӣ хеле ки шумо дидестен 4 дар электропакет ҳамагӣ пробегаш 220 000. хоб мултирул старстопай коробкаш автомат. коробкаш автоматай D+ ана старстоп кондиционер ана бор компютер климат контрол ана пробегаш хай 220 000. монитор ана потолокиш панорамай чӣ хеле ки шумо дар сёмка дидестен потолок панорама ана обогрев лифт. хуб мултимедиа қисмати мултимедиашда ана CD ана флеш DVD ҳама чизо мебара ҳаст ва хулоса бародаро хутон дидем бо салона он нафароида ки Hyundai Sonata дар кор аста метавонен ҳамсӯҳбат шавен ҳолати хуби хубшай бо яка барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. хулоса бародаро хай хутон диден Hyundai Sonata соли 2011 ҳуҷҷат танировка ҳамаш як соли пираҳай потолок панорама дубайский вариантай 4 та баллони нав. и бародармон мошин чӣ хеле ки шумо мебинед тоза ҳай
аз вагон гирифтагӣ вақте ки бародармон ба Россия меравад дар карантин ҳамонҷа мемонанд мошин дар ҳамҷа хона омагия 20 рӯз шидагия ва вариантҳои алишӣ дора ба ягон хона ягон якхонага ҳам боша алишан мешавад. нафарҳое ҳастанд ки бисёртар омада мегӯянд ки хона дорем мошин қатъи алиш ё ки мошин ба хона алиш ҳама хеле аст хулоса ягон якхонага боша ба ин мошинан метавонен алиш кунед. хай бо қатъи соҳиби мошин ҳам суҳбат мешавем барои шуморо бо бештар маълумот метаҳанд. номеро телефон абгӯ ака монем барои чида 402 99 22 11. хуб номеро ака дар видео мешавад. мошин ҳамин душанбе даҳам ва фирм мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. ана он нафарҳое ки мехаранд мошина боварӣ дорам ки ягон мушкилӣ намешавад. хулоса ин буд бародаро хундаи санъате ки даст рошни фурӯхта мешавад. номеро ҳаст метавонем ки ҳамсӯҳбат шавем бо бештар маълумот мегирем. ва нархи ҳамин бародаро 95 000 сомония бо арзонам мешавад. нафарҳое ки харидори аниқ ҳастанд метавонем ҳамсӯҳбат шавем бо барои шуморо арзон карда метиҳанд. ва бародаро метавонем дар номи канали Автолайф ҳатман ҳамсӯҳбат шавем бо худатон бештар маълумот мегирем. саломат бошед. At night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah.